Як ҳамсояи яҳудӣ дошт, писари он одат дошт ҳар рӯз назди ҷаноби пайғамбар меомад. Бисёр ҷаноби пайғамбарро дӯст медошт. Падару модараш манъ намекарданд он кӯдака. Ба чӣ хотир? Як сухан доштанд, як ҷумла мегуфтанд, мегуфтанд: фарзанди мо аз Муҳаммад чизи бад намегирад, фарзанди мо аз ӯ адабу ахлоқ меомӯзад, ростгӯӣ, амонат нигаҳдорӣ таълим мегирад. Ин кӯдак аз дини вай аз куҷо медонад? Манъ намедоштанд. Ин кӯдак бемор шуд. Ин ошиқи Расулуллоҳ, ин кӯдаке ки муҳаббати Расулуллоҳ дар дилаш буд, Расулуллоҳро аз ҷону дилу падару модараш болотар дӯст медошт. Ин кӯдак бемор шуд, ба сакароти мавт афтод. Пайғамбари бузургвор саллаллоҳу алайҳи васаллам паси дари хонаи онҳо рафт, зад, аз падару модараш иҷозат гирифт, гуфт: мана иҷозат бите, ин дӯст ма хабаргирӣ даром, аз ҳолаташ хабардор шавам. Иҷозат доданд. Ҷаноби пайғамбар даромад, ки ин кӯдак хеле дар ҳолати сахт аст, ба сакароти мавт аст, ҳолати ҷон додан аст. Пайғамбари бузургвор гуфт: ё бунайя, ай бачаҳакам, гуфт, ай фарзандом, калимаи ашҳаду ан ло илоҳа иллаллоҳ ва ашҳаду анна муҳаммадан расулуллоҳро бигӯ, то ин ки дунё ва охиратат обод шавад, то ин ки аз дунё ба эмон буравӣ, то ин ки ҷаннати ҷовидониро аз худ кунӣ. Ин кӯдак дар ҳолате монд, ҳайрон монд, дар ҳайрат афтод. Аз дасти чапаш падару модараш ҳастанд, мушрик, аз дасти росташ ҷаноби пайғамбар талқин дорад. Гардани каҷ ба сӯи падару модар гашт, гардани каҷ ба сӯи падару модар нигоҳ кард, обҳои дидаш мерехтанд. Ҳатто мега, падару модарашам дар раҳм омаданд, гуфтанд: атиъ абалқосима, тан падари Қосим Муҳаммади дӯсту чизе мега, итоаташ гуфташа ба ҷо биёр. Ин кӯдак гашт ба оби дида, ба ашки резон, ӯ ашҳаду ан ло илоҳа иллаллоҳ ва ашҳаду аннака расулуллоҳ, калимаи шаҳодата гуфт, ки ҷонаш аз баданаш берун шуд. Ҷон аз бадан берун шуд. Ҷаноби пайғамбар гурён аз ҳиҷра берун шуд. Гӯ: эй Парвардигор, шукру ҳамд барои ту, ки ба сабаби даъвати ман як фарзанди яҳудӣ аз оташи абадии дӯзах наҷот ёфт. Пайғамбари мо чӣ қадар дилсӯзу раҳиму меҳрубон! Ҳаёти умр ғами ману шуморо хӯрд, умматӣ гуфт. Бародари бузургвори ман.